салом ай нафароне ки шабу рӯз намехобед, дар ҳифзи ватан ҳастед, дар сарҳадҳо ва ҳар мақомотҳое ки ҳастанд. ватанро ҳифз мекунед, ҳатто омода ҳастанд ин нафаро ки ҷон бидиҳанд, ватанро ҳифз кунанд ва мо оромо осуда зиндагӣ бикунем. ва мо низ бо шумо ҳастем ва ёдовар аз он мешавем. бишканад дасте ки марзи тоҷикистон бишканад. бишканад дасте ки марзи тоҷикистон бишканад. офарин бар афсаре дасти касифон бишканад. чун шавад хомӯш алови душманон то абад, боядам ки рӯҳи он ҳар душманон бишканад. тоҷикистон кишваре пур аз ватандор аст ҳанӯз. дар ҳақиқат тоҷикистон кишваре пур аз ватандор аст ҳанӯз. марзбони шермардаш баски бисьёр аст ҳанӯз. пур ҳастанд хундорҳо. духтаронаш ошиқони қаҳрамонони ватан, даст бар гаҳвораи мардони ҳушёр аст ҳанӯз. мо ҳама дар пеши пои ин ватан ҷон биспорем. ҳаққи худ хоҳем гирифт, ҷанҷолиҳо аз ҷанг ту. душманон, по бикаш аз хоки сарҳад, то ки пояд нашканад. по бикаш аз хоки сарҳад, то ки пояд нашканад. лаб фурӯ банд, кон ҳама дандонҳояд нашканад. бале, як порчаи шеърӣ аст, аммо инсона рӯҳияшро баланд мекунад. ва ин порчаи шеърӣ барои шумо буд, нафароне ки шабу рӯз дар ҳифзи ватан ҳастед. мо ростӣ ҳастанд нафароне ки меҳнати шуморо қадр мекунанд, ёдоварӣ аз шумо мекунанд. мо низ мардуми оддӣ паҳлӯи шумо ҳастем ва чун ду мисрааш ки чун як сухан, як зарра чиз метавонад як рӯҳияи мардумро баланд кунад. чун мегуфт марзбони шермардаш бисьёр аст ҳанӯз. бале, хело зиёд ҳастанд. ҷо шояд ҳама паҳлӯи шумо мехезем ва ватанро ҳифз мекунем. худоҳофиз то суҳбати оянда.